Ака проверка чизи гам пара проверка гамам надодияно ва просто ҳами камтар манъ кардан одамора тамом. Хеле проверкаи сахт гуфта бошин 1-2 соат просто манъ кардан, файрод кардан, паспортҳоро додан. Ягон чимаро проверка накардиям. агар ки муддати регистратсияи шумо ба поён расидагӣ бошад, бо роҳи осон ба хоси алло бехатар ва бедепорт рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед аз тамоми шаҳрҳои Русия дар муддати 24 соат тавассути самолёт шуморо ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Чипта ба ҳар ду тараф дар болои ин ронандаҳои бо таҷрибаи таксиҳое ки ба шахсҳои беҳуҷҷат дар сарҳад кӯмак мекунанд. Ҳамчунин бо тавассути ин рақамҳо шумо метавонед ки чиптаҳои ҳавопаймо ва ё ки роҳи оҳан ба тамоми ҷаҳон бо нархи дастрас ба даст биёред. Ва дигар мушкилиҳое ки дар муҳоҷират ба пеш меояд ба мисли тафтиш кардани ҳуҷҷатҳо, запрет ҳаст, нест, дигараш яъне ки бардоро гап занем агар дрози бад мешава, хубтараш маълумоти бештарша аз худшон бигирен. Рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кунед.